ва котлетҳои охирин ҳам панир гузоштам ва ҷамъ кардан ва ё таҳия кардани чизбургерҳоро ба худи кӯдакон меспорам, зеро ҳар кас ба дили худаш тайёр мекунад. ва ман то ин замон шӯрборо кашидам. ин шӯрбо аз булғури куфта ҳаст, иншаалло видеоашро хоҳам гузошт. ва хуб чизбургерҳо омода шуданд. то ин замон дастархонро меороем ва ҳамаро ба миз даъват мекунем. ҳатман омода кунед. умедворам писандатон меояд ва дар хона як фазои пур аз меҳру шодӣ биофаред, то ба ҳама аҳли оила гуворо бошад. то видеои дигар, дастури таомҳои дигар, худованд нигаҳбони мо шумо. Ташаккур ки бо ман ҳастед.